Дӯстони азиз, раҳмат, ки то ҳамқа вақта қатим ҳастен, дастгирӣ мекунен, фаромӯш намекунен. Инами медое, ки нишон додумтон, гуфтум, касе, марҳамат, желание дошта боша, ягон камбағал, чиста холиса лиллоҳ тӯҳфаш мекунему, як зиндагиш шава. Як бародар ай тарафи Қирған мисол занг зад, инамо ҳамия роӣ кардем. Видеоро то охира тамошо кунен. Ана ҳамун шахс расид. Ака, мақсади видеои ма чие, ки, бародаро, ман ҳамақа беҳтарин касба мисол айхид кардаму дар шумо нишон додуму, не ки ай шумо ма дастгирӣ намебинам, на лайк, на подписаться, на як комментариёи хуб. Бисёр удовольствие гирифтести, касба омӯхтести, айхид дорӣ, не ки дастгирии шуморо намебинам. Ман ба худо гуфтум, чанд бора мегум: «Э, бародаро, ҳамин 10 000 подписчик кунем». Нохо ҳамахи қиндимон мекуна. Як видеое, ки дар мардум, ё як видеое, ки маъне надораву як чизай, э, просмотроша мебинӣ ку, хеле канор надорада. Ай мо намедонам, ҳунар омӯхтестам, ман метавонам ҳамин сира ба ҷо мекардам худам, ки худам мегуфтам, пеш мебурдам. Ҳатто мара навистанд, устоҳо навистанд, ки мо да дигар клиент наёмадаеста, та ҳамаи одама усто кардестӣ. Хам хеле гуфтаеста, не ки ман бо ёд додестам, бара қасди ва ё ҳунара омӯхтаестам шумода, не ки да чӣ дараҷа нохоҳам. Хе як қин бошад, шумо ягон читон кам намешавад. Раз лайк аҷиқиде, як мнениятон, як комментария, ягон чӣ нависен, мнение гап нест, ё нуқтачара монед, баса, ё комментариям накард, як ҳам подписаться кия. Чанде мо подписчикомо зиёд шидан гирифт, ҳамақа пешравии канал. Ай бародару, ман раст дидесте, ки ман мардума нишон додистам, ана дареғ надонистестам, ҳами ҳунара нишон додистам, то шумоам ёд гире. Як пеши як каси дигаву дӯсту, мисол, як номарда, мисол, сархам нашаву, пешҳунар як ҳунара омӯзеву беҳтарин касб шава. Хоб, бародаро, инат гӯш мекунем ҳамин шахса, чизи мо расид. Хоб, тамошош кунед, ки дар ҳаққи мо чӣ мегаву шумодам дарси ибрат шава. Зинда бошем, бародаро. Ассалому алайкум, таҷон, чӣ хеле созиёназин? Хайна пайғомтон ака гирифтем. Худои худовандо садсалотон куна. Мара як дои бо ҳазортон тия. Худои худовандо умри фарзандота дароз кунаву пеши корта кушода кунаву, худои худовандо бо ягон боши, бо ма камбағала дастгирӣ ки, иншоалло, ки бо дар ҳаққи дар сари ҷои намозо дуо мекунем. Аллоҳ.